ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. аммо пеш аз оғози навор, чемпиони UFC Aljamain Sterling ба шумо чизе гуфтан мехоҳад. биёин суханҳои ӯро гӯш мекунем ва баъд наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин номерҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. президенти UFC Дана Уайт дар дирӯза пресс-конференсия гуфт ки барои чӣ Ҳамзат Чимаев муҳориба нагузаронида истодааст. сабаб мушкилиҳои худи ӯст. ӯ дар зиндагии шахсияш проблема дорад ва сабаби баромад накардани ӯ дар он нест ки мо ба ӯ муҳориба надода истодаем. сабаб дар худи Ҳамзат аст. шумо медонед ки мо чӣ гуна кор мекунем. ман оиди ин чиз 100 маротиба гап зада будум. мо ӯъда дорем ки дар як сол 3 маротиба ба ҷангварон муҳориба пешниҳод кунем. агар ки мо дар як сол ба онҳо 3 маротиба муҳориба пешниҳод накунем, пас мо бояд ки ба онҳо маблағ диҳем. барои ҳамин агар ки ҷангварон баромад накунанд, пас сабаб танҳо дар он аст ки онҳо проблемаҳои шахсӣ доранд, гуфтааст Уайт. хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев охирон маротиба рӯзи 10 сентябри соли 2022 муҳориба гузаронида буд ва аз рӯи овозаҳо Ҳамзат муҳорибаи навбатии худро рӯзи 21 октябри ҳамин сол дар Абу-Даби дар турнири UFC 294 зидди топови ҷангвари вазни миёна Пауло Коста гузаронида метавонад ва ин маънои онро дорад ки Ҳамзат баъди зиёда аз як сол ба октагон бармегардад. ҳамчунин бояд қайд кард ки акнун Ҳамзат дар вазни миёна баромад мекунад. боз дар ин пресс-конференсия президенти UFC Дана Уайт оиди Умар Нурмагомедов фикрҳои худро баён карда гуфт ки ягон ҷангвари топи вазни 61 кг бо ӯ ҷангидан намехоҳад. ҳама аз ман оиди Умар мепурсанд. ин шахс аз он шахсоне нест ки ҳама бо ӯ хоҳиши ҷангидан дошта бошанд, аммо мо ин корро ҳал мекунем. ҳама вақт барои ҷангвароне ки дар топ 10 нестанд муҳориба ташкил кардан душвор аст, чунки ҷангвароне ки дар рейтинг болотар қарор доранд, ҷои худро дар рейтинг дар хатар мондан намехоҳанд. ин кори душвор аст. бисёри ҷангваро бо таври оммавӣ барои бо ӯ ҷангидан розигии худро медиҳанд, аммо дар суҳбати шахсӣ онҳо розӣ намешаванд. ягон касе аз онҳо бо Умар ҷангидан намехоҳад, гуфтааст Уайт. ва дӯстон, шояд ки ин суханҳои Дана Уайт бисёртар ба Мераб Двалишвили дахл дошта бошад, чунки ӯ дар саҳифаҳои иҷтимоӣ барои муҳориба бо Умар Нурмагомедов розигии худро дода буд, аммо вақте ки ташкилоти UFC ба Мераб шартнома равон карданд, ӯ ин муҳорибаро қабул накард. лекин чӣ гуна ки мебинем, Дана Уайт мегӯяд ки ин корро ҳал мекунанд ва ба Умар рақиб медиҳанд. дӯстон, ба фикри шахсии шумо Умар Нурмагомедов чемпиони вазни худ Aljamain Sterlingро шикаст дода метавонад ё ҳоло барои ин кор барвақттар аст? метавонем фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. имрӯз пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 288 маълум шуд ва ҳозир мо пешкаш шумо мекунем, аммо пешакӣ огоҳ мекунем ки ин тақрибан пулҳои коркардаи онҳост. аниқ чӣ қадар онҳо пул кор кардагиян UFC намегӯяд. барои ҳамин дигар сомонаҳо тақрибан пулҳои коркардаи онҳоро ҳисоб карда нашр мекунанд. пулҳои коркардаи Aljamain Sterling $1 миллион و 200 ҳазор доллар, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Генри Сехудо боша $1 миллион доллар. пулҳои коркардаи Билол Муҳаммад $450 ҳазор доллар, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Гилберт Бёрнс боша $430 ҳазор доллар. пулҳои коркардаи Мавсар Евлов $151 ҳазор доллар, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Диего Лопес боша $76 ҳазор доллар. шаби гузашта боз як мухлиси тоҷик, ин дафъа мухлиси Нурулло Алиев, президенти UFC Дана Уайтро вохӯрда ба Дана Уайт Нурулло Алиевро муаррифӣ кард ва саҳифаи инстаграми Алиевро ба Дана Уайт нишон дод ва Дана Нуруллоро шинохт. хотиррасон мекунем ки ин аллакай дуюм чунин воқеа аст ва фикр мекунем ки роҳбарони UFC ҳамаи ин корҳоро ба инобат мегиранд. мо боша ба ҳамаи мухлисони тоҷик барои дастгириашон миннатдории худро мерасонем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.